мегӯӣ ки ягон зани 35 таи 40 сол аст, вале баъди пурсол мешавӣ аз 60 боло аст. Боз зубнаи пастаи атомиро гирифтам. Бубинед сурати замбур бо асал аст. ин зубнаи паста таърихи калон дорад. ҳар чизе ки медонам кӯтоҳ ҳаркак ба шумо мегӯям. хуб барои чӣ фоида дорад? Умуман барои ҷӯснӣ, барои резонидани санги дандон, барои воспаление. Заноне ки таваллуд карданд, зача мешаванд, дандоношон дард мекунад, барои бартараф кардани ҳамон дард аст. Барои милки дандон, барои гулу дардам фоида дорад. аз ҳамин паста метавонед овқати омехта кунеду ғарғара кунед, гулу дардатон соз мешавад. нархи як пачкаи зубнаи паста ба нархи як пастае ки мо мегирем баробар аст. акнун каме дигар дар бораи худи ширкати Атоми гап мезанам. ширкати Атоми ба наздикӣ дар кишвари мо пайдо шуд.